Расман муҳорибаи рейтинги дар вазни миёна байни 16-ум рақами рейтинг Майкл Пейдж бо рекорди 22-2 ва 7-ум рақами рейтинг Иен Гери бо рекорди 14-0 рӯзи 3 июн дар турнири UFC 303. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Чемпиони вазни миёна UFC Плесси барои камарбанди вазни ним вазнин ҷангидан мехоҳад. Агар ман Исраил Адесанияро шикаст диҳам, а Ҳамзат Чимаев Роберт Уитакерро шикаст диҳад, пас ман Ҳамзатро шикаст медиҳам ва арзандаи имконияти бо чемпиони вазни ним вазнин ҷангидан мешавам. Чимаев ҷанговаре ҳаст ки ҳама аз ӯ метарсад ва ба ман ин муҳориба писанд аст. Адесания бошад яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни миёна дар таърих аст. Ана Уитакерро бошад ман аллакай шикаст додагиам, ки ӯ низ яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни миёна аст. Барои ҳамин ман арзандаи муҳорибаи калон мешавам. Ман бе ягон мушкилӣ метавонам ки камарбанди худро чанд маротиба ҳимоя кунам. Айни замон ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар вазни миёна аст ва муҳорибаи навбатии ман бо эҳтимоли калон бо Адесания мегузарад, гуфтааст Плесси. Хотиррасон мекунем ки Плесси дар турнири UFC 297 дар муҳориба зидди Шон Стрикланд ғолиб шуда чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. Чемпиони вазни миёнаи UFC Леон бо ситораи калони UFC Конор ҷангидан мехоҳад. 100% ма бо Конор ҷангидан мехоҳам. Биёед ба ӯ имконият медиҳем ки дар се вазни UFC чемпион шавад, а ба ман имконияти ӯро шикаст додан. Хеле хуб мешуд агар ки ин муҳориба дар Нью-Йорк гузарад. Агар ки ӯ Майкл Ченлерро шикаст диҳад, амма Билол Муҳаммадро, пас мо метавонем ки муҳориба гузаронем. Нью-Йорк Медисон Сквер Гарден рафтем. Ин муҳорибае ҳаст ки бояд баргузор гардад, гуфтааст Леон. Хотиррасон мекунем ки Конор дар UFC дар се вазн баромад кардааст, дар вазни ним сабук, дар вазни сабук ва дар вазни ним миёна, ва ӯ дар ду вазни ним сабук ва сабук чемпион шудааст ва акнун муҳорибаи ӯ зидди Майкл Ченлер дар вазни ним миёна мегузарад. Чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Хабиб Нурмагомедов дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Дастин Порье прогнози худро дод. Бисёриҳо ба Дастин баҳои кам медиҳанд, аммо ӯ таҷрибаи хеле калон дорад ва дар бисёр ҷангҳои калон иштирок кардааст. Шахсан худи ма бо ӯ ҷангидагиам, бо ӯ аз 10 дақиқа зиёд дар октагон будем ва тақрибан тарафҳои сахт ва сустии ӯро медонам. Бале ӯ шикаст хӯрд, лекин ӯ ҳамчунин дар UFC бисёр ғалабаҳо дорад, аз 20 ғалаба зиёд. Дар назди мо гурги пуртаҷриба истодааст ва бо ӯ шӯхӣ кардан дар кор нест. Мо Дастинро сахт эҳтиром мекунем, аммо чӣ бояд кард? Рӯзи 1 июн ӯ рақиби мост. Мо барои муҳориба нақшаи сохташудаи дақиқ дорем ва ман фикр мекунам ки Ислам аз рӯи ин нақша кор мекунад. Сахт мехоҳам ки дар раундҳои дуюм, сеюм Ислам ӯро ФАВРАН шикаст диҳад, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, Ислам ин корро карда метавонад ё не? Аллакай баъди якчанд рӯз, аниқтара шаби 1 ба 2 июн мефаҳмем. ва агар ки Ислам Дастинро шикаст дода тавонад, пас ғалабаҳои пайдарҳами Махачев дар вазни сабук аз ҳама зиёд мешавад, ҳатто аз Хабиб ва Тони дида зиёдтар. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед, то боздид хонободу сарбаланд бошед.